Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, распродажа боз ҳам либосҳои кӯдакона беҳад хушрӯ омадагиай. Марҳамат, аз бозори Корвон тарафи Тилобозор 12-ум дарвоза якум ряди магазинҳои шишагӣ, магазин рақами 30. Марҳамат, магазин рақами 30 биёен. ҳозир мо бо як чиз дигарам шуморо нишон метим то охири навора тамошо кунем. Хулос инами қисм ҳамаш 30 сомонӣ. 30 сомон апа. Тамошобинам, ҳозир дар байни мардуми мо як ширкати корейский беҳад маъмулу машҳур шудагиай. На танҳо аз ҳисоби маоштӣ, на танҳо аз ҳисоби коргар қабул кардан, балки аз ҳисоби анами продуксияҳои оригиналаш. Беҳад маҳсулотое ки дора корейския, ҳамаш сертификати халал доранд, ҳамаш хубай. бовар кунед сифаташон олияй. духтаракои мо ҳозир бисёр кор кардасиян, инами маошошона нигоҳ кунед, ҳар 2 ҳафта маош мегиранд. касе ки кор кардан мехоҳад, марҳамат, нависен. Шумода фақат як телефон дар кораи тамом духтаро. даруҷа дар кор нест ки шумо хондагӣ бошед, дар кор нест ки шумо маълумоти олӣ дошта бошед, синни солтон муҳим нестай. ҳатто ситораҳо ҳозир аз ани маҳсулотҳои атомӣ харидорӣ карда истодаанд. духтарако, каседа кор дар корай, каседа ки мисол маҳсулоти оригинал дар корай, ҳамин хоҳара ки мада нависед и кор мекуна, аллакай маош гирифтестай. нигоҳ кунед чӣ қадр чизои зур доранд ва нами видеоро гӯш кунед, мефаҳмед ки чӣ доранд. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. 30 сомона, мана ино 30 сомонӣ ҳамашон. диден? бисёр двойкачаҳои фасон, футболкаҳои беҳад хушрӯ, ҳамаи ҳамино 30 сомонӣ. мана ана ин қисм бошад 50 сомонӣ. ино шортикҳои ҷинсак доранд, хушрӯчай. мана лосинача доро. инаш 50 сомон. мана ин намудош бошад 30 сомонӣ. мана ҳамаи ҳамино распродажаяй 30 сомон. и тараф ҳам бинед чӣ хебор бисёрай. анамино распродажа. мана шортику майкаву футболкаву ҳар чи ҳаста иҷада бисёр ҳам нархи нақс 30 сомон. мана двойкош ҳастай. диден? баъд ҳозир духтарако бо як чиз дигарам мехоҳам нишонтон тим. агар дар хотир дошта бошед, ин магазин рақами 30 ма пеш бисёр видео мекардам. инчунин магазин рақами 27 ҳастай. мана иҷада ҳозир нав бор омадагиай. дидед, ҳамаи ҳамино боранд, борои 50 сомона мешавад, рӯ ба рӯи ҳамон магазини 30. ин рақами 27 магазинаш. бинед чӣ борои хушрӯ, брукои ҷинси фасон, курто, ҳамаи ҳамино 50 сомонӣ. иҷада ҳозир палтоу ҳар чи ҳаста. ина нигоҳ кунед, инами борои турецки оригинала распродажа карда 50 сомонӣ пешниҳод кардагиан. инаи куртачако ҳаст, нигоҳ кунед чӣ хушрӯак. аллакай аз сени бисени боро овардагиан. мана чизе мехоҳен, нархошон 50 сомонӣ. борои навай намино ҳамаш боранд. ҳозир мекушоянд. шумо биёен, дер накунед. бинед буракои хушрӯра аз даст натиҷа. нигоҳ кунед, инора доставка надоранд, ёдовар мешавам духтарако. мана нигоҳ кунед, курта буруко хушрӯ качествошон люкс. мана ужин пиракора бинед, куртачода гап нест. на инош бошад двойка. ҳамаи ҳамино 50 сомон. бори дигар такрор мекунам, иш бошад аз магазини рақами 27, бозори Корвон, тарафи Тилобозор 12-ум даромадгоҳ, магазин рақами 27. сарма барвақт омадам. ҳозир борашон накшодагӣ нестанд. шумо дониста бошед ки бор нав омадагиай бисёрай бор пушаймон намешавед. омада аз наздик
ҳамаша бинен. Ана ино бошад духтараком барои тирамо остин дарозак бори туркияй пат намезанам. Ай духтараком да гирифтагим хушруван пат намезанам. Тамоман нархошон 30 сомонӣ. Мана размер дорам кам мондагиай, хулас ина размерикои калон мондагиай хушруван. Насиёша бинен, качествашон нағзакай, нархиш арзон 30 сомонда и качествара намеёвен духтаро. бо омадед аз пеш биёен бинен аз пеш. Мана хулас ҳамино ҳамаш 30 сомонӣ. ҷада бо пуртача будай. Мана ҳамиёям 30 сомонӣ. ҳарчи ҳастай духтаро. касе ки вақт дора марҳамат биёен аз наздик бинен. чизошон нағзакай. медонам ки аз иҷа бисёр шумо тамошо мекунед наворои мара. ино 30 сомонан. ҳозир аз продажа шидагиай 50 сом буд то 30 сомонӣ шидагиай. духтарако як чизи дига ки рӯзои наздик бо бори новинка мебиёя насиб карда боша ма шумода бо навор карда нишон метим. мана двойкаҳо тройкаҳо ҳамаи ҳамино сеташ 100. чихел хушракай. аллакай ҳамаш борои тирамоҳина омадестай. мана аз ҳозира гирен дер нашава қимат нашида духтаро харидорӣ кунен. не хушру басинакати 30 сомон.